Элон духтарако созе нанзен саломатиётон хубай хушхабар бори новинка омад. Инами намуд глянцеви ипек. Ипекое ки доштем ҳамаш тамом шудан. 500-450 будан. Ҳозир боша духтаро бори нав омад. Бори навда ино ҳамашон 400 сомонӣ омадагиай. Марамад касе да дар корай, касе бо опт мегира, бо арзон мешава аз ин нархам. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор 7-12 подвал 2 қатор. Мана касе да дар корай биёен аз пеш бинен. Доставкаям дорем, рақамо ҳастай дар рӯи экран. Доставкаям мекунем. Касе да дар корай духтаро. Ира ранга бинен, чихе ранги хушрӯ бардовияй. Ҳозир ман ай сирхако чанд намудай ҳамаша якта ба якта шумода нишон метиҳам. Иҷада 3 намуд гилай. Ина марамад нигоҳ кунед. Эне гили майдашай. Ҳозир бо аз и чанд та ранге ки дорем нишон метам, бо дигар гилошам дар афти навор тамошо кунен. Чӣ тавре ки гуфтам духтарако, ино бори новинкаян. Бори навда арзонтар омад. Дуюм бора омадестай и бор, якум боре ки омада буд, ҳамаш тамом шид. Мана духтаро, марҳамат, метавонед ина аз золотистиш бигирен, метавонед ки аз ана ин бирӯзовиш бигирен. Хулоса ҳам қахушрӯан, ҳамаш пушаймон намешавен. Духтаракое ки аллакай харида буден 450-500 сомонӣ, духтаро шумо бори аввала гирифтагиен. Якум борада бор дар ҳақиқат ҳам дигар хел мебиёя. И дуюм бора бори омадагиай. Ина метавонен ки омада муқоиса кунен, ай пеш бинен ҳама тарафа, баъдан харидорӣ кунен. Иша бинем бо чихе хушрӯай. Ранго рангои фасони бад, ҳамаи ранго ҳастай. Касе да ки дар корай, марҳамат. Чӣ тавре ки гуфтам, касе ки оптум мегира, бо арзон мешава. ҳозир ҳама аз замин гирифтестай. Шояд ки оянда да бо арзонтар шава, шояд ки баръакс қимат шава. Барои ҳавай нархи ҳозира анами хел. Иша бинен бо фасони бад. Бори дигар такрор мекунам. Бозори Корвон тарафи Тилобозор подвал духтарако. Подвал биёен дуюм қатор. Омада ай пеш бо хушрӯ тамошо карда интихоб кунен. Иша бинен бо чихе хушрӯай сиёҳа. И сиёҳ ҳамун дафъаше ки бор буд, аз бори пешина якта мондагия духтарако. Ира залоқшарости гап додагия духтарак бояд гираша. И дафъаш бори навда сиёҳ омадагӣ нестай. Шояд ки дафъаи сеюмда ранги сиёҳшам биёя. Леки дигар ҳамаи ранго ҳастай. Иншалло ки бо ҳози дигар хел ипекорам распродажа эълон мекунам. Дар дигар навором меброя. Ҳатман тамошо кунен, тамошобино. Метонен дархост кунен, доставкатон мекунан. Доставщикмон занакай, занҳои азиз бо дили пур метавонен дархост кунен, мебара хонатонда нишон мети, ай пеш мебинен, баъд мехаред. И бор ҳами бегаҳ омад. Ман ҳозир дарав шумода пешниҳод кардистам ки то ин ки дида ҳозир аллакай ҳамаша интихоб кунед. Баъд ана инорам нишон дода будам удаф. Диден анам гулдорои болоям ҳами хелай нархошон. Анам гулдоро розови, ана дигар ранго ҳамаш ҳами хешидагиай нархошон 400 сомӣ. Ино бори ҳамун якум бора омадагиай гулдорово. Аз сабабе ки ино бисёртар буд, инорам арзон кардан. 400 сомон марҳамат, нархи як либос. Метавонен духтаро аз пеш омада бо тамошо карда интихоб кунен. Беҳад глянцои фасон. Ина духтаро саломат бошен. Хайр.